Бисёртар Одина Ҳошимай. Ин ҳамаш Одина Ҳошиман, ина нависта. Ин хеле китоборо, ин хеле диско, ин хеле чиёра ҳамчун чӣ хеле ман ба шумо ваъда кардам, мухлисира нишон метам, як ҷой медорам, ана мухлиса бинед, ки чӣ кор карда. Салом, дӯстони азиз, бародарои қадрдон. Айни ҳол мо дар деҳаи Рӯи Каш, Дашти Ҷум, деҳаи Рӯи Каш мерем, деҳаи Ҷирк, деҳаи Ҷирк мерем, насиб кана. Хеле раҳа, як дар пеши худ дурӯғ нашам, як 6 километр раҳай. Мерем деҳаи Ҷирк. Дар рӯҷа як бародар мухлиси Одина Ҳошима, шодравон Одина Ҳошим. Ана ман шумо да нишон метавам, ки мухлисӣ чия. Як ҷое мерем, тамошо мекунем. Рафтем. Ахайна, бародаро, дара я мошин гирифтак, мо нена рафта истем он тарафи қишлоқи Ҷирк. Ина, бародаро, дарои Дашти Ҷум, худи дован. А ҷона. Инҷара Дашти Ҷум мегӯям, бародаро. Дашти Ҷум. Ина, дӯстони азиз, деҳаи Ҷирк дар расидем, деҳаи Ҷирк. Ина, дӯстони азиз, Ҷирк гуфтани ҷо аста. Ира бинед, хай, ватан да, ака, ватан, ака, Тоҷикистони азизмона бинед, ки чӣ хел ҷо бура. Ина шуморо нишон бутун, ҳаловат барем дири агароти мардак. Я анороро бинед, анора, анора бинед, анор, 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 и аноро дар рӯи замин, анор хоб, ноку чормағзу тамоми мевагӣ дар ин ватан ҳаст. Ина, бародаро, чӣ хеле ман ба шумо ваъда кардам, мухлисира нишон метавам, як ҷое медорам, ана мухлиса бинед, ки чӣ кор кардагия. Ҳангом Одина Аҳмад, бародари гиромии мо, сарбаланд бошед. Чӣ хеле ки ман гуфтам, Одина Ҳошима мухлис шанд, ана ки якта якта ма шумо нишон метавам. Ана бинед, ҳамин ами диско мега Одина Ҳошима. Ине хайбо Ҳабибулло Бекфам бидай. Ин диско чӣ дискан ку, якта якта мо як номбар кака. Ё дискои давраи ҳукумати Шӯравиянд. Ҳамёра дар давраи студентӣ харидорӣ кам, то имрӯза нигаҳ доштам ҳамёра. И диски ки боша, ака? Барқ шава, барқ шава, и англисия, и давраи чиай, Ботир Зокирай, ана Бобомурод Ҳамдамай, Ҷурабек Муродай, Лайло Шариповай, Зафар Нозимай, даврои аму Шоиста Мулоҷоновай, ина хай бо Яхши Баротай, мисол, бо кияй, ҳамаш ҳамиҷа ҳастай. Иҷа бо бисёр ҳамин дискои Одина Ҳошим буда. Бисёртар Одина Ҳошимай. Ин ҳами ҳамаш Одина Ҳошиманд, ина навистагӣ. Ҳамаш навистагӣ, ки Одина Ҳошиму мақсад вақташ да беҳад Одина Ҳошим да мухлис будай. Ва баъд, рости гап, иҷада қувваи барқ нест дар деҳаи Ҷирк. Қувваи барқ нестай. Хеле аккумулятор доран. Аккумулятор қати офтобӣ. Офтобӣ ою. Баъд ана иҷада бингаред, ки тамоми китобҳо ҳаст, бародарои азиз. Ина чӣ хел бигӯем, ина радиочак доранд, ина наушник доранд. Инам китобҳоро хонда акаи Одина Аҳмадон ин ҳамиҷа мемонанд. Афсӯс, ки ҳоли ҳами батареяшон заряд надорад, набоша ина мемондан, як гӯш мекардем. И бовар ки хеле чизҳоро мо, ман як ҳамчин дашидам, наодидестам, ака. Дидаем, як бор, ду бор дидаему мо да ҳамин чиз, ба қавли рӯзҳо, интересный, чӣ меган, интересный ра чӣ меган, аҷоиб, аҷоиб метова дар чашмом, аҷоиб байда. Мақсад на ира та мекунӣ, диска мегирӣ, ира бинӣ, балбанкаи диск ҳамин хеле, бародаро, ирам хел мемонӣ, хондан мегира. Масалан, хел мемонию ира ихел мекунӣ, ира ба фикр ихел мемонӣ, ҳам хела, баъд иҷара включить мекунӣ. Ин светай. Свет боша. Қиди дар меги гирю мешавад. Ана ёш иш радиое, иш ина дискай, ина яй. Хоб, ба ин рафтан хел то хӯрдан мегира, баъд бай хондан мегира, баъд Одина Ҳошим сароидан мегира. Хай, ина, бародарои азиз, дидем, бародаро, дидан кардем як деҳае, ки қувваи барқ нест, ин қадар самимӣ зиндагӣ мекунанд, самимӣ зиндагӣ мекунанд. Салом, ҷон, хамтонро бизанед. Хулосаи гап, ба ҳамаи шумо ман худоҳофизӣ мекунам, сарбаҳам бошад. Ин хеле бародаро ҳастанд, ки дар ин хел деҳаҳо ин қадар устодоро боз зинда нигоҳ медоранд. Ина ма омадам, дидем, ин дурун ҳама ҳамин диски Одина Ҳошиму бо ин кассетои видео хонда аллакай нест. Ина Одина Ҳошим, ина Одина Ҳошим, ҳамаш ёдовари Одина Ҳошим, ёдовари Одина Ҳошим, ина ҳами ҳами Одина Ҳошим, кассети видео, тамоми чиз. Худо нигаҳбони ҳама, сарбаланд бошед. Ташаккур мегӯем ки бародаронро, ки ин хеле китобҳоро, ин хеле дискову ин хеле чиёра ҳамчун архив ба ҷо мекунанд. Худо нигаҳбони ҳама. Ина мухлиси Одина бошед, зинда бошед. Бародарое, ки дар мулки ғариб ҳастанд, дар давлати Урус, барои гузаштани граница ман ширкати Муҳиддина тавсия метавам. Ина рақамошон, марҳамат, граница бигзарен. Худованди бузург баракати дунёро дар тори сартон барезона, кисаотон пур пури пул ба ватана барбигардед. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо барои гузаштани граница. Адрес: метро Водный стадион. Худо нигаҳбон.